ойликои фаберлики мо дар давоми коримон якм айма сар мешавад. ман 5 сол шуд ки дар фаберлик кор мекунам, лекин баъзе духтаракоим ҳастанд ки нав 1 сол шуд кор мекунанд ё ин ки 6 моҳ 1.5 сол ва дар давоми ҳамин муддати коришон чанд пул гирифтагиянд. ин приложение нав баромадагия дар ҳамин фаберлики ҳамаи суммата нишон меса аз аввал то охирша. ягон таш нигоҳ кунем ки ай 100,000 сомон кам нест. алҳамдулиллоҳ. духтаракое ки дар командаи ма кор мекунанд блогер нестанд, лекин бе блогерӣ дар хона нишаста чунин маблағҳои калон кор мекунанд. хубии фаберлик дар чие ки як бора пули калон мегирӣ ва ту метавонӣ ки проблемаи калонта ҳал кунӣ. бароям қапа ухаро асос мақсади асосӣ гузоштан, сабр кардан, ба худо ва ба худи худ бовар кардану ба гапи мардуму атрофиён гӯш накардан аст. барои ҳамин қайд 1 сонияи вақт мона мо баргардонда наметонем. ҳар як лаҳзаҳо ғанимат аст. пас имрӯз худованд барои мо чунин кор нишон додааст. сахт ба қапе кор кунем.